ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷуманд. Нашри барномаи иттилооти ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. 12 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба ноҳияи Лаш ташриф оварданд. сафари кории сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз шиносоӣ бо лоиҳаи бунёди қасри фарҳанг дар ноҳияи Лаш оғоз ёфт. 12 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба ноҳияи Лахш ташриф оварданд. сафари кории сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз шиносоӣ бо лоиҳаи бунёди қасри фарҳанг дар ноҳияи Лахш оғоз ёфт. иттилоъ дода шуд ки фармоишгари иншоот муассисаи давлатии дирексияи сохтмони иншооти ҳукумати дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон буда лоиҳаи он аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи Саниосб таҳия шудааст. бинои қасри фарҳанг аз ду ошёна иборат хоҳад буд. корҳои сохтмониро дар ин иншоот ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Осим иншоот анҷом медиҳад. дар бинои қасри фарҳанг барои кормандони соҳа тамоми шароити муосир фароҳам гардида, толори баргузории чорабиниҳои фарҳангӣ, ҳуҷраҳои корӣ ва дигари иншооти зарурӣ ҷойгир хоҳад шуд. зимни шиносоӣ бо лоиҳа президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин барои иҷрои босифати корҳо ва дар муҳлати муайяншуда анҷом додани сохтмон супоришҳои мушаххас доданд. фарҳанг яке аз рукунҳои ҷудонашавандаи Тоҷикистони соҳиби истиқлол буда муаррифгари давлату миллат дар арсаи байналмилалӣ ба шумор меравад. тибқи лоиҳа сохтмони қасри фарҳанг дар маркази ноҳияи Лахш аз ду ошёна иборат буда дорои ҳуҷраҳои корӣ ва толори фарҳангӣ барои 500 ҷои нишаст ва иборат аз дигар иншоотҳои расон мебошад. дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роз ҳармашқи кори худ қарор дода иншооти мазкура дар муҳлати муайяншуда бо сифати баланд мавриди истифода қарор медиҳем. طبق نقشه انشاء نوی ساحه فرهنگ در ناحیه لخش با طرح معاصر بنیاد شده در عرفه جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان مورد استفاده قرار داده می شود. 12 сентябр дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Лаш президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар хоҷагиҳои деҳқонии майдонтераки деҳаи Қаҳрамон ба мавсими ҷамъоварии картошка оғоз бахшиданд. 12 сентябр дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Лахш президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар хоҷагиҳои деҳқонии майдонтераки деҳаи Кӯҳдоман ба мавсими ҷамъоварии картошка оғоз бахшиданд. иттилоъ дода шуд ки масоҳати заминҳои хоҷагиҳои деҳқонии майдонтераки ноҳияи Лахш ба 78,50 гектар баробар буда 40,43 гектари онро заминҳои обӣ, беш аз 33 гектарро заминҳои хоҷагиҳои ёрирасон ва 2 гектарро боғ ташкил медиҳад. дар ин хоҷагии деҳқонӣ асосан картошка парвариш карда мешавад. соли равон дар хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия майдони умумии картошка 5457 гектарро ташкил дода طبق انتظاری متخصصان امسال حاصلناکی آن به 250-270 سنتینر از گکتر می رسد. طبق اطلاع ریاست کشاورزی ناحیه لخش میدان کشت کارتوشکا در ناحیه سال به سال زیاد گردیده حاصل دلخواه به دست آورده می شود. از جمله امسال میدان کشت نسبت به سال گذشته 89 گکتر زیاد بوده. استحصال زیاد از 107,000 تن در نظر است. شرایط و اقلیم ناحیه لخش برای کارتوشکا پروری خیلی مساعد است و ناحیه در تامین بازارهای داخلی با این نوع محصولات سهم نظر است دارد. اقلیم ما با همین کارتوشکا بسیار مطابق خوب است. هر سال کارتوشکای خوب میگیریم. زمینا همش در اختیار مردم است جدا کرده دادگیان. تیرما سر کرده تخمای خوب انتخاب میکنیم برای بهارده شنوندن. حاصل خوب به دست میگیریم. این سال باز هوا مساعد ما از سبب مساعد آمدن باز هوا حاصل‌های خوب به دست آوردیم و سال به سال زمین‌های بیکار خوابیده رو گرفته از سر این مقصد کار کرده شدیم، آبیاری کرده شدیم. در آینده نیت داریم، مقصد داریم که خب تخم‌های نوی خوش‌صفت رو کیش کنیم، حاصل دلخواه رو به دست آوریم. خوجگیدارانی ناحیه لخش اساساً نوهای تخمی‌های تاجیکستان، پیکاسو، پاکستان، سرخاب، ایولیوشن، آریزونا، الیتا، گالا، بیگ روزا و غیره را کش میکنند که سیر حاصلند.
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни суҳбат бо деҳқонон истифодаи самараноки заминро омили асосии таъмини амнияти озуқаворӣ ва фаровонии дастархони мардум номида онҳоро ба фаъолияти пурсамар ва истифодаи оқилонаи ҳар ваҷаб замин ҳидоят намуданд. дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ дидан намуда бо дастовардҳои кишоварзони ноҳия шинос шуданд. тавре иттилоъ дода шуд имсол 1803 хоҷагии деҳқони ноҳияи лағш дар майдони 8246 гектар зироатҳои гуногун киш карда ҳосили фаровон ҷамъоварӣ намуданд. дар ноҳия 3300 гектар кишти картошка нақшабандӣ карда шуда буд ки ана имрӯз дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ 5457 гектар киш карда шудааст ки ин ҳам бошад аз нақша барзиёд мебошад. мо ният дорем ки ноҳияҳои ҳамсояро бо картошкаи худӣ таъмин намоем. ҳамзамон соли равон деҳқонон тибқи дурнамо дар майдони 10 гектар боғҳои нави мевадиҳанда бунёд карданд ки ин иқдом дар таҳкими иқтидори содиротии кишвар замина хоҳад гузошт. дар маҷмӯъ майдони боғҳо дар ноҳия 1740 гектарро ташкил медиҳад. деҳқонон аз ҳосили фаровонии имсолаи себу нок ва дигар намуди мева изҳори қаноатмандӣ менамоянд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои зиёд намудани ҳаҷми маҳсулот ва интихоби тухмии серҳосил ба кишоварзону масъулини ноҳияи лағш дастурҳои мушаххас доданд. дар қисми дигари намоишгоҳ занону духтарони ҳунарманд номгӯи зиёди ҳунарҳои мардумӣ ва маҳсулоти дузандагӣ аз ҷумла зардузӣ, гулдузӣ, чодардузӣ, қуроқдузӣ, чакандузӣ, тоқидузӣ ва ғайраро ба намоиш гузоштанд. зимни боздид аз намоишгоҳ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ҳунари бонувон баҳои баланд дода онҳоро ба рушди бештари ҳунарҳои мардумӣ ки бозгӯи таъриху фарҳанги миллати тоҷик аст ҳидоят намуданд. бо мақсади эҳё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ бонувону ҷавондухтарон дар ноҳияи лағш ҳамеша аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дастгирӣ ёфта ба онҳо имтиёзу имкониятҳои зиёд аз қабили грантҳои президентӣ дода мешавад. дар ноҳияи лағш ҳамзамон ҳунармандон ба кандакорӣ, дутортарошӣ, табақтарошӣ, оҳангарию бофандагӣ ва ғайра машғул буда дар рушд ва эҳёи ҳунарҳои мардумӣ саҳми худро мегузоранд ва аз ҳисоби маҳсулоти дастии омода намудаи хеш зиндагиашонро пеш мебаранд. маҳсулоти нонӣ аз қабили гирдача, хушкфатир, чапотӣ, кулча, кулчақанд, шириниҳои гуногун ва хӯрокҳои лазизи миллӣ ки аз ҷониби нонпазон ва кадбонуҳои моҳир омода карда шудаанд ба намоишгоҳ шаҳмати хоса зам намуданд. грантҳои президентӣ барои дастгирии бонувони ноҳия дастгирӣ карда шудааст ки то ҳози фаъолият карда истоданд. соҳибкории аз қабили занҳо ҳам боз ҳам бештар шуда фаъолият карда истоданд. бояд таъкид намуд ки давоми солҳои соҳиби истиқлолии кишвар дар ноҳияи лағш ба рушди ҳунарҳои мардумӣ эътибори ҷиддӣ зоҳир гардида тавассути ташкил кардани курсҳои кӯтоҳмуддати омӯзишӣ занону бонувони хонашин ва ҷавондухтарон ба ҳунаромӯзӣ ҷалб карда мешаванд. иттилоъ дода шуд ки сол то сол дар ин ноҳияи дурдасти кишвар ҳунарҳои мардумӣ ривоҷу равнақ меёбанд. бо ҳидояти бевоситаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамчунин дар ноҳия қолинбофии дастӣ низ аз нав эҳё гардид ва он ба занону духтарони хонашин дар марказ ва деҳоти он омӯзонида мешавад. ҳангоми боздид аз намоишгоҳ сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар суҳбат бо ҳунармандон таъкид намуданд ки ташкил кардани бахшҳои ҳунаромӯзӣ бунёди коргоҳҳои дузандагӣ дар ноҳия ва ҳамчунин дар шароити хона ба омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ ҷалб кардани ҷавондухтарону занони бешуғл манфиатовар буда ба ин восита дар оянда даҳҳо ҷойи нави корӣ муҳайё карда мешавад. 12 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи лағш бинои нави хуштарҳу замонавии раёсати молияро дар ноҳия ифтитоҳ намуданд. бинои нави шӯъбаи молия аз 2 ошёна ва таххона иборат мебошад. гузориши ҳамкорони мо. 12 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи лағш бинои нави хуштарҳу замонавии раёсати молияро дар ноҳия ифтитоҳ намуданд. иншооти мазкур бо дастуру супоришҳои сарвари давлат дар доираи корҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта дар он ҳамаи шароити корӣ барои фаъолияти босамари кормандони соҳаи молияи ноҳияи лағш муҳайё гардидааст. мо кормандони раёсати вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи лағш хушнуд аз он ҳастем ки соҳиби бинои хуштарҳу замонавӣ гардидем.
иншооти мазкур бо таваҷҷӯҳи бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бунёд гардида барои кормандони раёсати вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи лахш дар арафаи ҷашни истиқлоли давлатӣ тӯҳфаи арзишманде ба ҳисоб меравад. то ин вақт мо кормандони соҳа дар бинои ҷамъияти матлуботи ноҳия ба таври иҷора кору фаъолият менамудем. шукри истиқлоли давлатӣ таваҷҷӯҳи бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон соҳиби бинои зебову замонавӣ гардидем. дар бинои мазкур тамоми шароитҳои замонавӣ барои кормандони соҳа муҳайё карда шудааст. мо миннатдории худро ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон махсусан ба пешвои муаззами миллат мерасонем ки барои мо чунин шароити хубу созгорро муҳайё намуданд. ҷавобан ба ин ғамхориҳо мо тамоми саъю кӯшиши худро барои саҳми арзанда гузоштан дар рушду нумӯи ҷумҳурӣ ва ноҳия саҳми худро мегузорем. бинои нави шӯъбаи молия аз ду ошона ва таххона иборат буда бо маблағи 3 миллиону 700 ҳазор сомонӣ сохта шудааст. бинои нав аз 10 ҳуҷраи корӣ, китобхона, маҷлисгоҳ, ҳуҷраи техникӣ, бойгонӣ ва дигар иншооти ёрирасон иборат буда барои кормандон шароити хуби фаъолият фароҳам гардидааст. сохтмони бино соли 2021 оғоз гардида бо сифати баланди меъморӣ ба анҷом расонида шуд. ҳуҷраҳои он бо мизу курсӣ ва таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз гардидааст. иншооти нав дар масоҳати 0,07 замин бунёд гардида масоҳати зери сохтмон 255 метри мураббаъ мебошад. атрофи бино бо гулу бута ва ниҳоли дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ зиннат дода шудааст. намои берунаи бино мувофиқ ба талаботи замони муосир оро ёфта қоматафрохтани он ба ҳусни маркази ноҳия зебоӣ зам кардааст. ҳамчунин атрофи бино чароғон гардидааст. аснои шиносоӣ бо шароиту имконоти корӣ дар бинои нави раёсати молияи ноҳияи лахш сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода кормандонро барои татбиқи босамари низоми молиявӣ мақсаднок истифода бурдани маблағҳои бюджетӣ, роҳандозии дақиқу дурусти ҳисоботи молиявӣ, омӯзиши густурдаи технологияи муосири низоми молиявӣ ва истифодаи сарфакоронаи маблағҳои бюджети давлатӣ муваззаф намуданд. افتتاح باز یک انشاءات معاصر و زمانوی بینای ریاست وزارت مالیه در ناحیه لخش در برابر به حسن ناحیه زیبایی ضم نمودند. کار ما کارمندان ریاست وزارت مالیه در ناحیه لخش را باز هم آسان نمود. مینتداری خود را به اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم جناب عالی امامعلی رحمان میرسانم که به ما چنین یک بینای خوش‌طرح و زمانوی با شرایط‌های حاضر زمان مهیا نمودند. به ما ساکنان ناحیه دوردست در این جشن استقلال یک تحفه ارزنده از جانب پیشوای معظم ملت میباشد. تشبس‌های سازنده و بنیادکارانه پیشوای معظم ملت ما کارمندان ساحه را وادار می‌سازد که به قدر این نعمت به‌بها استقلال دولتی برسیم و دانش و ملکه خود را بهر رشد و نموی ساحه سفربر نماییم. بینای نوی ریاست مالیه با تجهیزات مخصوص گرمیدهی تامین کرده شده است. هیئت کارمندان این نهاد مهم دولتی از مورد بهره برداری قرار گرفتن انشاءات نو با حکومت کشور مخصوصا با پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان عرض سپاس و منتداری نموده وعده دادند که برای پیشرفت، رشد اقتصادیات و تشکل نظام مالیوی سعی و کوشش بیشتر به خرج می‌دهند. 12 сентябр дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи лахш президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо гузоштани санги асос ба корҳои сохтмонӣ дар бинои маъмурии шуъбаи маориф оғоз бахшиданд. 12 сентябр дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи лахш президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо гузоштани санги асос ба корҳои сохтмонӣ дар бинои маъмурии шуъбаи маориф оғоз бахшиданд ва пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки бинои шуъбаи маорифи ноҳияи лахш аз 3 ошона ва таххона иборат буда он бо назардошти муҳайё гардидани шароиту имкониятҳои муосир барои кормандони соҳаи маориф сохта хоҳад шуд. бинои шуъбаи маориф бо тарҳи муосири меъморӣ бунёд гардида дар он ҳуҷраҳои корӣ, маҷлисгоҳ бо 111 ҷойи нишаст, ҳуҷраи хоб барои кормандони соҳаи маориф ки аз дигар шаҳру ноҳияҳо меоянд, инчунин ошхона ва дигар иншооти ёрирасон сохта мешавад. бинои маъмурии шуъбаи маорифи ноҳияи лахш аз ҳисоби маблағҳои бюджети ҷумҳуриявӣ бунёд гардида то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон
به استفاده داده خواهد شد. در رفت کارهای ساختمانی بیش از 20 نفر ساکن محلی با کار موقتی تامین میشوند. پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان هنگام شناسایی به لایحه ساختمان بینای شعبه معارف ناحیه لخش و مسئولان و بیناکاران برای با صفت بلند بنیاد کردن انشاءات دستور و هدایت ها دادند. باید گفت که رشد با نظام ساحه معارف در محور سیاست امروزه حکومت جمهوری تاجیکستان قرار داشته. برای بهتر و خوبتر نمودن شرایط کاری کارمندان این بخش تدبیرهای سریع اندیشیده می شود. با دستگیری به واسطه پیشوای معظم ملت که امروزها در ناحیه لخش ساحه معارف ناحیه لخش که دیگرگونی‌های کلی به عمل آمده ایستاده است، ما آموزگاران و کارمندان جواباً به این خدمت‌های پیشوای معظم ملت تعلیم و تربیت نسل نورس را در روحیه وطندوستی و خویشتن‌شناسی خوانندگان را آماده نموده بهر پیشبرد این ساحه کلیدی جامعه امروزه ما زحمت کشیده ایستاده ایم. در ناحیه لخش 61 مؤسسه تعلیمی برای 12156 نفر خوانندگان به تعلیم و تربیت فرا گرفته شدند. رشد ساحه معارف که در دوران صاحب استقلالی روز به روز با دستگیری به واسطه پیشوای معظم ملت بسیار هم در یک رشد و نموی بی‌میلان قرار دارد. بینای شعبه معارف ناحیه لخش بخشیده به 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان همچون انشاءات جشنی به استفاده داده می شود. در دوره صاحب استقلالی 5 مؤسسه تا مکتبی، 17 مؤسسه تحصیلات عمومی و ابتدایی و مؤسسه‌های علاوگی ساخته به استفاده داده شده است. در مرکز ناحیه لخش ساختن بینای نوی شعبه معارف از دستگیری و توجه به واسطه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به ساحه معارف و مهیا کردن شرایط معاصر شهادت می‌دهد. 12 سپتامبر президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳраки ваҳдати маркази ноҳияи лахш хатти оби нӯшокиро мавриди истифода қарор доданд. 12 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳраки ваҳдати маркази ноҳияи лахш хатти оби нӯшокиро мавриди истифода қарор доданд. оби нӯшокӣ худҷорӣ буда тавассути қубури қутраш 160 мм аз масофаи 18 километр ба ду обанбор ки ғунҷоиши ҳар кадоми онҳо 250 метри мукаабро ташкил медиҳад интиқол меёбад. иттилоъ дода шуд ки лоиҳаи хатти оби нӯшокӣ дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд татбиқ шудааст. корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур моҳи марти соли 2023 оғоз гардида барои саривақт ва дар муҳлати муайяншуда анҷом ёфтани он беш аз 40 нафар мутахассиси маҳаллӣ бо техникаҳои соҳавӣ ҷалб шуда буд. бояд тазаккур дод ки қаблан сокинони маркази ноҳияи лахш аз норасоии оби нӯшокӣ танқисӣ мекашиданд ва акнун дар партави сиёсати ободкоронаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва амалӣ намудани лоиҳаи мазкур ин мушкилии мардум бартараф шуд. дар доираи амалишавии лоиҳаи таъмини аҳолӣ бо оби нӯшокӣ шафати кӯчаҳо, дохили биноҳои истиқоматӣ, иншооти соҳаи маорифу тандурустӣ ва варзишу хизматрасонии ҳудуди ноҳияи лахш бо оби нӯшокӣ таъмин гардид. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон масъулони соҳаро вазифадор карданд ки пайваста дар беҳтар гардондани сатҳи обрасонӣ ба аҳолӣ тадбирҳои бетаъхир андешанд ва дар ин радиф корҳои фаҳмондадиҳиро вобаста ба истифодаи босамари об дар байни сокинон низ анҷом диҳанд. зери сиёсати созонда ва бунёдкоронаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади таъмини сокинони маркази ноҳияи лахш шаҳраки ваҳдат аз масофаи 18 километр оби нӯшокӣ овардем. иқтидори мазкур имкон фароҳам овард ки сокинони маркази ноҳияро бо оби нӯшокӣ таъмин намоем. дар сохтмони оби нӯшокӣ аз масъулаи сохтмонии босифат истифода бурда шудааст ки ба мардум солҳои дароз хизмат кунанд. тақсимоти об дар маркази ноҳия бо қубури 20 тақсим карда мешавад. дар маҷмӯъ ба 480 хоҷагӣ ки дар маркази ноҳия зиндагӣ мекунанд бо оби нӯшокӣ таъмин карда мешавад. татбиқи як қатор лоиҳаҳои сармоягузорӣ оид ба таъмини оби нӯшокӣ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар шаҳодати ин аст ки сол то сол масъалаи таъмини аҳолӣ бо оби нӯшокӣ ҳалли худро меёбад. таъмини сокинони маркази шаҳраки ваҳдати ноҳияи лахш бо оби ошомиданӣ аз ҷиҳати экологӣ тоза самараи истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва амалӣ гардидани дастуру супоришҳои роҳбарати олии ҳукумати кишвар мебошад. сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи тоҷикобод аз ифтитоҳи бинои нави маъмурии ҷамоати деҳоти зарафшон оғоз гардид.
сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи тоҷикобод аз ифтитоҳи бинои нави маъмурии ҷамоати деҳоти зарафшон оғоз гардид. иншооти навбунёд дар заминаи дастгириҳои ҳамешагии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба истиқболи ҷашни бузургу муқаддаси миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сохта шудааст. президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон ифтитоҳи бинои навро дар рӯзҳои таҷдили сазовор аз ҷашни бузурги миллӣ солгарди навбатии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба кормандони деҳоти зарафшони ноҳияи тоҷикобод табрику таҳният гуфтанд. бинои ҷамоат аз ду ошёна иборат буда дорои 7 ҳуҷраи кории барҳаво ва як маҷлисгоҳ мебошад. масоҳати иншоот 141,136 метри мураббаъро ташкил дода бо харҷи 1,500,000 сомонӣ қомат афрохта است. ҳуҷраҳои кории бино бо мизу курсӣ, ҷевон, компютер ва дигар ҷиҳози зарурӣ барои пешбурди фаъолият ва расонидани хизмати баландсифат ба аҳолӣ муҷаҳҳаз мебошанд. намои берунии биноро унсурҳои меъмории миллӣ ва сохтмонии муосир назарабо кардааст. корҳои сохтмонӣ дар иншоот соли 2021 оғоз гардида бо ҷалби бинокорони маҳаллӣ бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои меъморӣ ба истифода дода шуд. саҳни биноро гулҳои мавсимӣ ва сабзкорӣ зебу зинат мебахшад. солҳои хеле зиёд буд ки ҷамоат бинои худна надошт, дар як бинои иҷоравӣ фаъолият доштем. имрӯз мо шукронаи истиқлол мекунем, шукронаи пешвои миллат ҳам мекунем, маъзами миллат ҳам мекунем ки бо дастгириҳои бевоситаи пешвои маъзами миллат дар як ноҳияи дурдаст имрӯз аз ҳисоби маблағҳои бюҷети ноҳия, бюҷети маҳаллӣ як бинои хуштарҳ замонавӣ сохта дар арафаи ин ҷашни истиқлол ба истифода дода шуд, ки аз ин мо кормандони дастгоҳи ҷамоат хеле миннатдор ҳастем аз ҷаноби олӣ ки моро дастгирӣ мекунанд ва дар навбати худ уҳдадор мегардем ки сатҳ ва сифати хизматрасониро ба аҳолии маҳал дар сатҳи хеле боло қарор дода мин баъд хизмати мардумро дар сатҳи олӣ ба ҷо биёрем. мавзее ки мо истодагем як мавзеи санглох буд 2 сол пеш. ман абина ки дар ҳамин як мавзее ки мо истодагем ҳамагӣ масоҳати 1.5 километр ташкил мекунад. дар ин ҷо як чандта марказҳои хизматрасонӣ ташкил шудагиай, маркази хизматрасонии техникӣ аз ҷумла як дута ҳамомхона, толори варзишӣ барои ҷавонон фаъол ҳастанд ки дар шароити тобистону зимистон фаъолият доранд. дар ин ҷо бачаҳо ба тамрини гӯштин, ба тамрини бозиҳои сабук машғуланд. аҳолии ҷамоати деҳоти зарафшон наздики 6300 нафарро ташкил дода дар ҳудуди он 2 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва як муассисаи ибтидоӣ фаъолият мекунад. дар деҳоти зарафшони ноҳияи тоҷикобод 5 деҳа зафаробод, шинг, гулистон, шаҳристон ва сафедорон мавҷуд аст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон баъди шиносоӣ бо шароити корӣ дар иншооти нав кормандони деҳоти мазкурро вазифадор намуданд ки дар асоси қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии тоҷикистон фаъолият намуда ба мардум софдилона ва баландсифату саривақт хизмат расонанд. 12 сентябр дар идомаи сафари корӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи тоҷикобод бинои нави раёсати молияро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. 12 сентябр дар идомаи сафари корӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи тоҷикобод бинои нави раёсати молияро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои нави раёсати вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи тоҷикобод бо шароиту имконоти хуби корӣ барои фаъолияти самараноки кормандон таъмин мебошад. тавре аён гардид бино аз 2 ошёна ва таххона иборат буда дорои маҷлисгоҳ, бойгонӣ, китобхона ва 8 ҳуҷраи замонавии кории муҷаҳҳаз мебошад. ба шарофати истиқлоли давлатӣ ва татбиқи сиёсати созандаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои муҳтарам эмомалӣ раҳмон тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат рушд меёбанд. бо ифтитоҳи бинои хуштарҳу замонавӣ аз тарафи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон кормандони раёсати молияи ноҳияи тоҷикобод бо тамоми шароити муосиру кории замонавӣ таъмин карда шудаанд. аз ин тӯҳфаи
ҷашни сарвари давлат хеле хушнуду сарфарозем. Бо истифода аз имконот ва шароитҳои муосир самаранокии фаъолиятро таъмин хоҳем кард. пештар раёсати молияи ноҳияи Тоҷикобод дар як бинои ки умуман шароити хуб набуд кор ва фаъолият мекардем. бунёди иншоот соли 2021 оғоз шуда корҳои сохтмониро мутахассисони маҳаллӣ бо сифати баланд ба сомон расонданд. барои анҷоми корҳои сохтмонӣ ва муҷаҳҳазсозии он 3 миллиону 800 ҳазор сомонӣ сарф шудааст. имрӯз бо дастгирӣ ва ибтикори хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Тоҷикобод ифтитоҳи бинои хуштарҳу замонавӣ муҷаҳҳаз бо тамоми таҷҳизоти муосири корӣ раёсати вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Тоҷикобод мавриди истифода ва баҳрабардорӣ қарор гирифт ки ин албатта барои мо кормандони мақомоти молия мояи ифтихор ва қаноатмандии бузург ба ҳисоб меравад. дар заминаи ин ғамхориҳо мо кормандони мақомоти молия қавл медиҳем ки барои рушди босуботи иқтисодии кишвар ва пешбурди оқилонаи сиёсати молиявии давлат саҳми арзандаи хешро мегузорем. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ишора ба имконоту шароити муҳайёшуда кормандонро ба фаъолияти софдилона ва содиқона ба нафъи мардуму давлат ҳидоят намуданд. кормандон дар навбати худ барои таваҷҷуҳу ғамхориҳои ҳамешагӣ ба тақвияти низоми молиявии кишвар ва барои ин бинои зебо ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзи сипос намуданд. 12 сентябр пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ дар ноҳияи Тоҷикобод аз ҷараёни бунёди маҳаллаи нав дар деҳаи сафедмуми ҷамоати деҳоти қалъаи лаби об боздид намуданд. 12 сентябр пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ дар ноҳияи Тоҷикобод аз ҷараёни бунёди маҳаллаи нав дар деҳаи сафедмуни ҷамоати деҳоти қалъаи лаби об боздид намуданд. ҳоло деҳаи сафедмун дорои 430 хоҷагӣ ва 4000 аҳолӣ мебошад. маҳаллаи навбунёд аз 60 хонаи истиқоматӣ иборат хоҳад буд ки барои зарардидагони офати табиӣ қишри ниёзманди ноҳия аз ҷумла ятимону маъюбон, бенавоён ва мисли онҳо пешбинӣ шудааст. лоиҳаи иншооти мазкур дар заминаи ҳамкории ҷамъияти хайриявии Тоҷикистон бо шарикони хориҷии рушд бунёд мегардад. аз рӯи лоиҳа бароҳбари давлат доир ба инфрасохтори иншооти бунёдгардида маълумот доданд. зикр гардид ки дар маҳаллаи навбунёд тамоми василаҳо ва имкониятҳои зарурӣ барои таъмини шароити будубош ва ҳаёти иҷтимоии сокинон дар назар дошта шудааст. ҳама хонаҳои истиқоматӣ аз рӯи як лоиҳа дар масоҳати 500 метри мураббаъ бо 3 ҳуҷра, ҳаммом, ошхона, ҷиҳози рӯзгор ва техникаи маишӣ сохтаву муҷаҳҳаз шуда ба сокинон тақдим хоҳанд шуд. ин хонаҳо ба шабакаҳои роҳ, оби нӯшокӣ, барқ ва гармидиҳӣ низ пайваст хоҳад шуд. саҳни ҳавлиҳо ва кӯчаҳои маҳалла бо гулу гулбута, дарахтони ороишӣ, сабза ва чароғҳои зебо зинат дода мешавад. сокинони ноҳияи Тоҷикобод аз дастгириҳо ва ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурӣ баҳраманд ҳастанд ва миннатдоригии хешро баён мекунанд. ҳамзамон дар деҳаи сафедмон 60 хонаи истиқоматӣ аз ҷониби ташкилоти ҷамъияти хайриявии Тоҷикистон ба сокинони ноҳияи Тоҷикобод ба табақаҳои ниёзманд аз ҷумла ятимон, бепарасторон ва ятимони кул сохта шуда истодааст. ногуфта намонад ки хонаҳои сохта шуда ба тамоми инфрасохтор ба шабакаҳои гармидиҳӣ, барқ ва муассисаи таълимӣ, бонгоҳи тиббӣ таъмин мебошад. мо ҳам аз пешвои муаззами миллат хеле миннатдор ҳастем ки чунин дастгириҳо ва ғамхориҳо нисбати мардуми ноҳияи Тоҷикобод зоҳир менамояд. ин ҳама созандагӣ ва бунёдкориҳо самараи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки рӯз то рӯз симои ноҳия ва шароити зиндагии мардум хеле хуб боло рафта истодааст. ин ҳама корҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ дар доираи нақша чорабиниҳои 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Тоҷикобод амалӣ шуда истодаанд. маҳалла ҳамчунин дорои муассисаи таҳсилоти ҳамагонӣ барои 670 хонанда дар дуб аст, бунгоҳи тиббӣ, иншооти савдову фароғат ва дигар зербинои зарурӣ хоҳад буд. баъди ба анҷом расидани корҳои сохтмонӣ барои беҳтарсозии некуаҳволии сокинон ва бо шуғли муносиб таъмин намудани онҳо ба ҳар як хонавода 80 қутии занбури асал ҳадя кардан дар нақша аст. қайд кардан зарур аст ки дар деҳаи сафедмуни ҷамоати деҳоти қалъаи лаби об бо дастгириҳои ҳамешагии пешвои муаззами миллат барои шахсони эҳтиёҷманд хонаҳои истиқоматӣ сохтмонашон дар авҷ аст ки ин бисёр ташаббусҳо ва бисёр ғамхориҳои пешвои муаззами миллатро
ба мардуми ноҳияи Тоҷикобод нишон медиҳад. албатта мардуми ноҳияи Тоҷикобод аз ин дастгириҳо ва ғамхориҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат бисёр миннатдору рӯҳи баланд гирифта барои ободонии диёри хеш, барои гулгулшукуфонии ватани азиз пайваста ҷаҳду талош менамоянд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ барои боз ҳам босифат анҷом додани корҳои боқимонда ба масъулин дастуру ҳидоятҳо доданд. Ба иттилои масъулин бунёди ин маҳаллаи хуштарҳи замонавӣ ки дар доираи омодагӣ ба истиқболи сазовор аз 35-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистони азиз идома дорад то моҳи декабри соли равон ба итмом хоҳад расид. 12 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ дар ноҳияи Тоҷикобод бинои навбунёди қасри фарҳангро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. 12 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ дар ноҳияи Тоҷикобод бинои навбунёди қасри фарҳангро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. қасри фарҳанг ҳамчун иншооти ҷашнӣ дар доираи истиқболи сазовор аз 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳраки Тоҷикобод бо тарҳи зебову муосир ва санъати баланди меъморӣ сохта шудааст. ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки бинои дуошиёнаи қасри фарҳанг аз 13 ҳуҷра ва толори асосӣ аз ҷумла утоқҳои маъмурият, ҳуҷраҳои омӯзишӣ ва дигар утоқҳо барои ҳунармандону кормандони бахши фарҳанг иборат мебошад. толори асосӣ ки дар ошиёнаи якуми бино ҷойгир аст дорои 520 ҷойи нишаст буда барои тамрину омодагии ҳунармандон ва баргузории ҷашну чорабиниҳои гуногуни сиёсиву фарҳангӣ бо тамоми шароиту имконоти муосир муҷаҳҳазонида шудааст. имрӯз барои аҳли фарҳанги ноҳияи Тоҷикобод рӯзи шодию хурсандист, зеро бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои тоза бунёди қасри фарҳанг дар маркази ноҳия ба истифода дода шуд. дар қасри фарҳанг барои фаъолияти босамари кормандон тамоми шароитҳо муҳайё мебошад. бояд қайд намуд ки ин қасри боҳашамат бо ибтикор ва ҳидоятҳои пешвои миллат бунёд ёфтааст ва мо аҳли фарҳанги ноҳия ба сарвари давлатамон барои тӯҳфаи бо арзишашон аз самими қалб изҳори миннатдорӣ менамоем. айни ҳол ҳунармандони ноҳия машғули таҳияи барномаҳои ҳунарӣ бахшида ба ҷашнҳои дар пеш истода, дар айни замон корҳои тарғибию ташвиқию фарҳангӣ фароғатиро дар байни аҳолӣ ҷоноб намуда истодаанд. ҳамин тариқ метавон гуфт ки мо кормандони бахши фарҳанги ноҳия дар ҷавоб ба ғамхориҳои пешвои миллат сатҳу сифати хизматрасониро ба аҳолӣ боз ҳам баландтар мебардорем. бори дигар ман аз номи кормандони бахши фарҳанг барои чунин тӯҳфаи бебаҳояшон арзи сипос баён мекунем. сохтмони иншооти мазкур моҳи октябри соли 2018 оғоз ёфта бо маблағгузории дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Саховат 2005 бо ҷалби мутахассисони маҳаллӣ бунёд гардидааст. сақфу деворҳои роҳраву толори барҳавои иншоот бо назардошти эҳёи ҳунару анъанаҳои волои миллати тоҷик бо санъати меъмории миллӣ ва ҳунари гаҷкорию наққошӣ оро ёфта чароғҳои ранга ва қандилҳои зебо ҳусни иншоотро шаҳомати хоса мебахшанд. бинои қасри фарҳанги ноҳияи Тоҷикобод бо ташаббус ва дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. фармоишгари бинои мазкур дирексияи сохтмонӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Саховат 2005 бо ҷалби мутахассисони маҳаллӣ бо усули нави муосир сохта ба истифода дода шуда аз ду ошиёна толори калон ва шароитҳои муосир бунёд гардидааст. корҳои сохтмонӣ дар бинои қасри фарҳанги ноҳия аз моҳи августи соли 2018 оғоз гардида дар ин муддат бо назардошти сохти меъмории миллӣ ва фарҳангӣ ба анҷом расида бо шакли зоҳирии худ симои маркази ноҳияро ҷилои дигар мебахшад ки ин тӯҳфаи гаронарзиш ва беназири пешвои муаззами миллат барои сокинони ноҳияи Тоҷикобод мебошад. ин ҳама ғамхориҳо ва имкониятҳои фароҳамовардаи роҳбари давлат моро водор месозад ки ба қадри истиқлолияти давлатӣ ваҳдати миллӣ ва оромию осоиштагӣ расида дар рушди минбаъдаи Тоҷикистони азиз саҳмгузор бошем.
бинои навбунёди қасри фарҳанг ки бо тамоми инфрасохтори зарурӣ таъмин аст барои аҳли фарҳанг ва сокинони ноҳияи тоҷикобод дастоварди беназири фарҳангӣ дар солҳои соҳибистиқлолии кишвар дониста мешавад. Кормандони бахши фарҳанги ноҳия ин тӯҳфаи арзишманди навбатии роҳбари давлатро дар рӯзҳои истиқбол аз истиқлоли кишвар бо хушнудӣ ва арзи эҳтирому миннатдорӣ пазируфтанд. боиси хурсандӣ ва сарфарозист ки имрӯзҳо در ناحیه تاجیک‌آباد با تشریف جناب عالی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان در مرکز ناحیه چنین بینای زیبا و زمانوی با تمام تجهیزات‌های لازمیش افتتاح گردید که این نه فقط اهل فرهنگ بلکه تمام مردم ناحیه تاجیک‌آباد از این خرسند شادمان گشتند. این بینایی که از طرف جناب عالی کشاده شد ما فرهنگیان ناحیه را وادار می‌سازد که هرچی باز بیشتر برای در این گوشه دوردست دیار پیش بردن فرهنگ کوشش غیرت نماییم و تمام قوت و غیرت خود را صرف کنیم تا که در فرهنگ جمهوریمون یگان حصه خود گذاریم. مینادارگی خود اهل فرهنگ و تمام مردم ناحیه تاجیک‌آباد را به جناب عالی میرسانیم که چنین یک بینای زیبا و زمانوی با تمام تجهیزات‌هایش برای ما تحفه کردند و ما در آینده کوشش می‌نماییم که هرچی بیشتر فرهنگ را باز در عرصه جمهوری بلند برداریم. در ادامه بازدید سروری دولت از انشاءات برنامه کنسرتی هنرمندان انسامبل ترانه و رقص بیاض کوهستان ناحیه تاجیک‌آباد پیشکش گردید. شفاف راهروهای قسمت بیرونی بینای قصر فرهنگ با شنانیدن گل‌های گوناگون رنگ موسمی و نهالان همیشه سبز آرا داده شده، نشستگاه‌های زمانوی نیز نصب گردیده برای استراحت و فراغت ساکنان فضای فرح بخش فراهم آورده شده است. نمای بیرونی انشاءات مذکور با روشننمایی خاصه نیز مجهز بوده شبانگاه به حسن ظاهری شهرک ناحیه زینتی بیشتر میبخشد. 12 سپتامبر президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи тоҷикобод бо роҳбарону фаъолони ноҳия мулоқот доир намуданд. 12 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи тоҷикобод бо роҳбарону фаъолони ноҳия мулоқот доир намуданд. президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон мардуми заҳматдӯсти ноҳияро бо фарорасии ҷашни бузурги таърихӣ 33-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон самимона табрик гуфтанд. таъкид гардид ки ҳанӯз аз оғози даврони соҳибистиқлолӣ ҳукумати кишвар дастгирии пайваста ва рушди ҳамаҷонибаи ноҳияҳои дурдасти кӯҳистонро самти афзалиятноки фаъолияти худ эълон карда таи 33 соли гузашта дар ин роҳ тамоми тадбирҳои заруриро амалӣ намуд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иброз доштанд ки дар замони соҳибистиқлолӣ дар ноҳияи тоҷикобод 13 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи 400 миллион сомонӣ амалӣ гардида ҳоло татбиқи боз 5 лоиҳаи дигар идома дорад ки дар доираи онҳо то имрӯз 26 миллион сомонӣ аз худ карда шудааст. дар доираи барномаи рушди иҷтимоиву иқтисодии ноҳияи тоҷикобод барои солҳои 2021-2025 бошад баҳри беҳдошти шароити зиндагии сокинон татбиқи 196 лоиҳа ба маблағи умумии 139 миллион сомонӣ пешбинӣ гардидааст. дар доираи ин барнома то ба ҳол 86 лоиҳа ба маблағи 72 миллион сомонӣ амалӣ шудааст ки 52% барномаро ташкил медиҳад. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз тадбирҳои созандаи мардуми ноҳия бахусус соҳибкорони ватандӯст ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ёдовар шуда иброз доштанд ки дар ноҳияи тоҷикобод бунёду таҷдиди 101 иншоот ба нақша гирифта шуда то имрӯз корҳо дар 41 иншоот ба анҷом расонида шудааст. президенти кишвар ташаббуси соҳибкорону шахсони саховатпешаро дар самти ҳамдилию ҳамовозӣ сиёсати созандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон намунаи ибрат номиданд. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия
аз сарвари давлат супориш гирифтанд ки корро бо вазорату идораҳои марбута ҷиҳати иҷрои нақшаи чорабиниҳо вусъат бахшанд. таъкид карда шуд ки кишоварзии соҳаи афзалиятноки ноҳияи тоҷикобод ба ҳисоб рафта дар таъмини амнияти озуқаворӣ, дастрасии аҳолӣ ба ғизои хушсифат ва бо кор таъмин намудани аҳолӣ нақши муҳим дорад. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва вазорату идораҳои дахлдор вазифадор шуданд ки дар ин самт тадбирҳои зарурӣ андешанд. дар робита ба вазъи соҳаи нақлиёт бахусус барои аз бунбасти коммуникатсионӣ раҳо намудани кишвар ва ба дарвозаи шарқии тоҷикистон табдил додани водии рашт, пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон татбиқи лоиҳаи бунёди роҳи роғун обигарм нурободро ҳамчун яке аз самтҳои муҳими нақшаи созандаи ҳукумати кишвар доир ба рушди ноҳияҳои водии рашт ва вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон арзёбӣ намуданд. мусоидаат ба рушди соҳаҳои маориф, тандурустӣ, сайёҳӣ, истифодаи самараноки захираву имкониятҳои мавҷуда ва таъмини пешрафти устувори иқтисодиву иҷтимоии ноҳия аз мавзӯъҳои дигари мулоқот буд ки вобаста ба онҳо президенти кишвар дар назди иштирокдорони мулоқот андешаронӣ намуданд. дар мулоқот баъди суханронии сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон сокинони ноҳия, ҷавонону собиқадорон бо шукргузорӣ аз ваҳдату истиқлоли сартосарӣ суханронӣ карда суолу дархостҳои худро ба миён гузоштанд. тамошобинони азизу арҷманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. тансияту хонобод бошед.